ассалому алайкум мухлисони канали мошини фурӯшӣ. Бо шумо ҳастам ранги ҳар вақт дар Amazon аз ҳамин канал. Боди хатар видеонаворо то охирш тамошо мекунем. Дар ҳафти навор бохабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз вазн 21099 саршидагӣ то BMW тройка, ки мошинҳои шумо дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷамъ ҳузур дорад. ва курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 154 сомонӣ. рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо. метавонед мошинҳои фурӯшии худатонро дар имо WhatsApp равон кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ неста, обуна шавед. Дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёр интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворро то охирш тамошо мекунед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Daewoo Tico, ки соли бароишаш 1996 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад. нархи мошин 16000 сомонӣ алишиам ҳастай ба Opel Duty. мошин қарор дорад дар Рашт. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. мошина гуфтае ки ҳама ҷош 100% агар харидори аниқ бошед. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ неста, обуна шавед. дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. дуюм мошини фурӯшии мо мебошад Mercedes, ки соли бароишаш 1994 4 баллони нав дорад. ҳамаш 100% гуфтесак. нархи мошин 25000 сомонӣ агар харидори аниқ бошед. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшии мо мебошад Daewoo Tico, ки соли бароишаш 1995 ҳуҷҷатош 2 рӯзи дигар мондагиак. бензини холиак, коробкаш механика мебошад. мошин нахадоя гуфтагиак. нархи мошин 12000 сомонӣ 12000 сомонӣ мебошад ва бо савдо карда мешавад дар пеши мошин агар харидори аниқ бошед. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшии мо мебошад Daewoo Nexia, соли бароишаш 1995 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш газ бензин мебошад. объём мотораш 1.6 коробка передачи механика. нархи мошин 19000 сомонӣ ба рубл бигардонем 122000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст. кузаш сидан. мошина гуфтае ки ҳама ҷош 100% тозаака. расход надорад. задаги пусидагӣ ҳам надорад. агар харидори аниқ бошед. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшии мо мебошад BMW тройка, соли бароишаш 1993 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш газ бензин мебошад. объём мотораш 1.6 коробка передачиш механика. нархи мошин 18000 сомонӣ ба рубл бигардонем 116000 рубл мешавад, ки ранги мошин сафед аст. кузаш сидан. мошина гуфтаям ки мотор коробка ходовоиш 100% ва документош солона мебошад. срочно фурӯхта мешавад агар харидори аниқ бошед. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшии мо мебошад Toyota Mark II, соли бароишаш 1993 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар Масчо. сӯзишвориш газ бензин. объём мотораш 3.0 литр коробка передачи автоматика. нархи мошин 20000 сомонӣ
ба рубл бигардонед 129000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан. агар ки харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо дихатар видео наворро то охирш тамошо мекунем. дар ҳафтаи навор бохабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар тоҷикистон мебошад. бо дихатар видео наворро то охирш тамошо мекунем. ҳафтум, мошини фурӯшии мо мебошад иваз 2114 соли барояш 2010 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори газ бензина, объём мотораш 1 ҳафта, коробка передачаш механика. нархи мошин 24000 сомония, ба рубл бигардонем 155000 рубл мешавад. мошина састанаша тенҷбад гуфтесанд, ягон камбудӣ надорад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум, мошини фурӯшии мо мебошади зилай, курзавои зилай ки соли барояшаш нест, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 17000 сомония, ба рубл бигардонед 109000 рубл мешавад. мошина ҳамаҷӯш 100% гуфтесанд. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ноҳум, мошини фурӯшии мо мебошади Hyundai Starex, соли барояш 2000 сола, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Кониподон. сӯзишвориш дизел, объём мотораш 2 литра, коробка передач механика. нархи мошин 20000 сомония, ба рубл бигардонед 129000 рубл мешавад. мошина гуфтае ки ҳамаҷӯш 100% ягон камбудӣ надорад, срочно фурӯхта мешавад. сабаби фурӯхтанашон сум дар кор шуда, барои ҳамин қадар мефурӯшанд. 1 сола ҳуҷҷат дорад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудаги нест, обуна шаваи дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо дихатар видео наворро то охирш тамошо мекунем. даҳум, мошини фурӯшии мо мебошади Gazelle, соли барояшаш нест, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Панҷакин. нархи мошин 25000 сомония, ба рубл бигардонед 161000 рубл мешавад. мошина гуфтае ки ҳамаҷӯ 100% дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотораш сотка мебошад, 6 баллони нав дорад. техас мотор дорад гуфтае. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11. мошини фурӯшии мо мебошади ВАЗ 2199 соли барояшаш 2004, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 1.5 литра, коробка передач механика. нархи мошин 13500 сомония, ба рубл бигардонед 87000 рубл. мошина гуфтаанд ки срочно фурӯхта мешавад. 1 сола документ дорад. аккумулятораш нав мебошад. мотораш звера, баллонош 90%. илтимос харидоро занг занед гуфтагия. номерош падарка. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12. мошини фурӯшии мо мебошади Hyundai Porter, соли барояш 2001, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Ашт. нархи мошин 49000 сомония, ба рубл бигардонед 316000 рубл мешавад.
ماشین گفته که در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد، سراش نفروخته می شود و تخصماتش 1 ساله می باشد. اگر خریداری انیق باشید، رقمهایشان در روی اکرانی شما می توانید مراجعت کنید و معلومات پورا را دریافت کنید. 13. ماشین فروشی ما می باشد اوپل وکترا آی، سالی برای 6994 در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در کنی با دام. سوزشوار گاز بنزین ابی موتورش 1.6 коробка передач مکانیکه. نرخ ماشین 18000 سومونیه بر روبل بگردانید 116000 روبل می شود که رنگ ماشین سفید است، کودش سیدان. ماشین گفته که در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد، الیشیا مسه با نکسی. اگر خریداری انیق باشید، رقمهایشان در روی اکرانی شما می توانید مراجعت کنید و معلومات پورا را دریافت کنید. 14. ماشین فروشی ما می باشد گازل گورزاوی در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در مسجد. نرخ ماشین 13000 سومونیه بر روبل بگردانیم 26000 روبل می شود. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد، موتورش 406 می باشد و موتورش پال اینژکتور می باشد. اگر خریدار انیق باشید، رقمهایشان در روی اکرانی شما می توانید مراجعت کنید و معلومات پورا را دریافت کنید. دوستان عزیز، ویدیو نواری ما با آخر می رسد. در همینجا خواهید ویدیوگر سربلند و خانه آباد باشید. دستگیری کردن ما را فراموش نکنید.